به غرض طعم فروشی همه کار کردم. همش را بد میفهمی. همین سوال مده در کار نیست. جادوگر نیستید؟ ба худо бачаи красавчикам, агар доверия карда қабул кунӣ, хари якумрат мешавам. чанд пуле ки гӯед медиҳам як бор. Qalbim toza, pok. шумо розиед ки як соли шуморо ман худам хонам? Hamqay savol nate. Basayam qash. Mardak sumdor me peshmada. Ay tamom jo qarzdore. дороҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад, ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани керм, баровардани риш ва мӯйсар ва протеини бца, зиёд кардани вазни бадан, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. доставка ба тамоми шаҳрҳои русия. дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салом ва боз ҳам салом ба якояки шумо тамошобини азизи канали меҳробро. банда рустам азимӣ ҳастам бо барномаи рӯбарӯ. меҳмони навбатии барнома ҳастанд яктан овозхони бисёрам қашангу зебо. ҳамаи шумо нағз мешиносед, нағз медонед, бисёр маҳфилоро ҳаст, бисёр як духтари зебо аст. ин ҳам бошад Гулдона Алиёрзода. хушомадед Гулдона бону ба студияи мо. чаро ғамгинед? من شکرانه خدا میکنم یگون غمگین نیستم. سالونی تخمین بانو من بسیار میندار هستم. وجوده خواهر عزیزم به نام نیلوفر. اینجا саволҳо бисёр ҳастанд Гулдона бону, ҳам дар қутичаҳо ва ҳам дар конверт. аз тақдиратон мебарад. шарти бозӣ чунин аст: агар ки суоле ки писанди шумо нест, ба иззати нафси шумо мерасад, шумо ҳақ доред ки онро бо оташфишонак оташ занед. агар суоле ки ба шумо писанд аст ва шумо розиед ки дар назди тамошобини мо онро открито гап занед. розӣ ҳастед? оғоз мекунем. биёед якҷоя мебинем ки Гулдона бону аз байни ин қадар суолҳо аввалин шуда кадом суолро ҷавоб медиҳад? یگون بور خیر کدگین بله خیر کدم. ба кӣ? ба куҷо? یک مرد رو در بیمارخانه مشتون در جراحی کردم 6. яъне ҳамаҳаму хароҷоту сарфе ки шуд аз киссаи шумо шуд, بله яъне ки хайр кардед. خیر ғайр аз он? غیر از اون چند آدم زنگ زد که من مقصد کمیزات هستم، فرزند معیوب دارم. چند آدم در خیر کردم اینجا در وای خواهش کردگی که نام شد گفته نمیشه. در همی اپوزیتای چی در جاگیر است خانش مردم در بعد در طرف ایسار، در طرف یوان خانه کم پیران سالا، بعد یتیم خانه دا کمک کردم. интихоб аз шумост. вайро метавонед дар поён гузоред. یم سواله бале. من خوشو خواندن میتونم. кӯмак лозим бошад марҳамат. گفته است که گلدان خان رحمت احسن به شما و مهنت حلول خردان صاحب خانه صاحب ماشین شدی. ممکن аст хонам. Гулдона аҳсан ба ту. бо меҳнати худат имрӯз ҳам соҳиби хона шудӣ, ҳам соҳиби мошину сарват. аз ин зиёд дороӣ боз ба дастат ояд чӣ кор мекунӣ? خیر میکنم. албатта ба бечорагон. بله ташаккури зиёд. мегузарем ба суол. шумо розиед ки як суоли шуморо ман худам хонам? بله Гулдона бону, як гӯсфанди калонро пеши поятон хун мекунам. 60 килограмм бодому писта тӯҳфа мебарам. як қопча ғулинг аз шаҳри Исфара ба хонаатон мебарам.
чанд пуле ки гӯед медиҳам як бор аку инҷа нуқта нуқта гузоштааст ва худатон дарк кунед ки ин чӣ мехоҳад аз шумо чӣ посух медиҳед рад яъне мехоҳад мумкин дар ягон тарафхона қатиш нишинед ё ки дар ягон ҷо ҳамроҳаш суҳбат кунед ки будааст як марди ошиқ аз шаҳри Исфара. саломат боша бугӯм ошиқи даври ма гузашт Ташаккури зиёд ва мегузарем ба суоли дигар худтон интихоб кунед. хайрам шумо бихонед бемаънӣ боша нахонед неки кадомаш ки писанд набошад мегӯем ки оташ занед. Аҳа, ин як ҷавон бо номи Субҳон аз шаҳри Душанбе менависад. Гулдона мара шафиёр намегирӣ, ба худу бачаи красавчи кун. Агар доверия карда қабул кунӣ, хари як умрат мешавам. хай баъди барнома фикр мекунем яъне ки Гулдонабону розӣ ҳастанд ки Субҳонро ҳамчун шафиёр қабул намоянд ва ӯро мисли хар сувор шуда кор фармоянд. яъне ҳамин гапро гуфтанӣ ҳастед. баъди барнома гап мезанем рақамҳояшро ҳам гузоштааст. Шумо розиед ки ба ӯ занг занед. бале Субҳон ба шумо сабри ҷамил мехоҳад. мегузарем ба суолҳои дигар. ҳамин суолҳоро ман аввал худ шуда хонам. розие? бемаънӣ набоша дар ин қуттии сеҳрнок ба фикри шумо чӣ гузошта шудааст? агар пайдо карда тавонистед, аз номи канали Меҳробпуро 200 сомонӣ мегиред. агар не, 200 сомонӣ месӯзед. дурӯғ намегем ба ҳар он чизе ки ҳаст аз тақдиратон мебарад. дар ин ҷо на через, на як сухани дигар ман фикр карда баъдан гӯед ки дар ин ҷо чӣ аст. амра ма пайдо кунам аниқае ман ба шумо як тавсияи хуб медиҳам. дар ин ҷо яъне ки мева ҷойгир аст. ҳамин қадар хубӣ карда наметавонам, аммо чӣ намуд мева аст инро худатон қарор кунед. анор аст анор мебинӣ агар анор бошад мо 200 сомон месупорем. агар ки дигар мева бошад чай майда ага иҷида анор ҷойгир намешавад анор аст мебинӣ. бале дар ҳақиқат Гулдонабону дарёфтанд ки дар ин ҷо анор аст ва мо баъд аз анҷоми барнома бо акаи Меҳроб даст ба гиребон худо хоҳад мешавем, чунки мо аллакай 200 сомон сӯхтем. Гулдонабону росташро гӯед, ҷодугар нестед, не фолбин нестед, ғайбдон ҳам нестед. пас аз куҷо фаҳмидед ки дар ин ҷо анор аст? дилим тоза ба ин хотир қалбим тоза пок ташаккури зиёд. аз номи канали Меҳробпуро 200 сомонӣ дар назди шумо тамошобинон 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ин аз номи канали мо ба Гулдона Алиёрзода тӯҳфа мешавад барои ҳозир ҷавоб буданаш. табрик бошад. саломат бошед шумо фикр накунед ки 200 сома буридед. ҳозир дар ин ҷо як бозии дигар ҳам дорем. агар ки шумо дар бозии навбатӣ ҳам ғолибият ба даст биёред, 200 сомони дигар аз номи мо ба шумо тӯҳфа карда мешавад. агар шумо бой додед, 200 сомона обратно боз ба канали Меҳробпуро бармегардонед. розӣ ҳастед? мегузарем ба суоли дигар. ҳамин сникерс ки дар ҳамин ҷо дида истодаед, дар 20 секунд яъне 20 сония истеъмол намоед. нема оқили хурдан метавонам ин шарт аст. 20 сония яъне 1 2 3 4 ҳамун ҳангома шумо бояд аввал шоқша буред, мақсад ки дастонро тайёр кунед. ҳамин 1 2 3 ки рафт сразу мехӯред. хами баро хонада мехӯрам намешавад оне инҷа шарт аст. шарта хонада мана Гулдонабону секунда мера мемонед. баробараш 1 2 3 гуфтан гиред. фаҳмидед? 5 6 чой нест 7 8 9 10 оҳо 13 14 15 16 17 18 19 20. мутаассифона шумо бозимон нагузаштед. ба фикрам 1 соат агар ҳисоб мекардем, 1 соат агар ҳисоб мекардем Гулдонахонро тамом намекардам. чой биёрин ха шумо аллакай бой додед ва ҳамон 200 сомоне ки аз мо бурд кардед, онро обратно ба ҷояш гузоред. осос бухӯрам ха десаст метавонам ҳамин шакалада мехӯрам на
пули шоколадам баргардонед, мо аз супермаркет қарз оварда будем. омодаед ё ки истеъмол мекунед? ҳай хона мебарам. Кисатон мамонед баъда мехӯред. ҷошабо нагирем. биёед аз қутичаҳо оғоз мекунем. Бо дар инҷо чиҳо навишта шуданд. Мегузарем ба суолҳое ки дар инҷо ҳастанд. Гулдонахон интихоб кунем. чӣ навишта шудааст мешунавем ва Гулдонахон ҷавоб медиҳем. ҳамин саволҳоро кӣ навишт? ин суолҳо аз ҷониби мухлисони шумо омаданд ва ҳар он чизе ки мо тайёр кардем ҳама аз тарафи нафароне ки шуморо мешиносанд, мухлиси шумо ҳамин ҳастанд. саволҳоро шумо хонден? рости гап нахондем, барои он ки ҳама чиз аз назари шумо мегузарад. номерошо дорен? рақами ҳамин нафарона? бале дорам, админ агар ки ҳаминҷо аз бошад. ҳамин саволотон ки маро уже асабӣ кардем. ман дигар барномаи шумо намеём. Чӣ гап шуд? бихафагӣ. ман ин саволото кул ҷавоб наметам. маро ҳамин саволҳо қатъи асабӣ кардем. дар он ҷо чӣ гуфта шудааст? Мо ҳатто хабар надорам. яъне суоле буд ки ба иззати нафси шумо мерасид. бале. асос дорад? асос надора. баъд ча ба қадами қурбон намечӣ. дигар кор надорен шумо. тамошобини мо аллакай пай бурданд ки Гулдонабону ба иззати нафсашон суол расид ва мо намедонем ки дар он ҷо чӣ навишта шуда буд ва ин сир танҳо дар дили Гулдонабону мемонад. ва мегузарем ба суолҳои минбаъда. шумо ором шавед. саломатӣ ганҷи бебаҳо аст ва ҳеҷ гоҳ худатонро озурда насозед. интихоб кунед. марҳамат. қутичаҳо аст шумо. ёрдам лозим бошад ман кӯмак мекунам. аз ин бармеяд ки суол писанди Гулдонабону шуд. Гулдонаро дӯст медорам, чунки дар гузашта чӣ корҳое карда буд қоил мешавад. дар ҳақиқат шумо пеш аз сароянда шудан тапакфурӯшиву шимотикифурӯшӣ мекардед? суол аз ҷониби Гулчеҳра, як мухлиси ҳамешагии шумо. тапака намефурӯшанд? тапакадам. чӣ хел? тапака намефурӯшанд. деҳода тапак арзонист. тапака намефурӯшанд. тапакадам. формача фурӯшам ин нангу номус нест. ҳаво кадам. тиҷораткор. ғайр аз инҳо беғарзи таъмфурӯшӣ ҳамаи кора кадам. воқеан худро марди зиндагӣ меҳисобед? бале. яъне чӣ корҳоро карда метавонед? дар кадом корҳо оҷиз мемонед? хай хонада мард ки нест. дигар хондам мардам зан. чаро ҷавони зебо қадду қомати ҷаззоб доред, шавҳар намекунед? не шавҳар намекунам. ба кадом хотир? саволҳои шумо додастен ҷавобш дар дигар барнома аст. ай ҳамҷод метавонен ҷавобшо бигирен. ташаккури зиёд. ва ман боварӣ дорам ки мардҳое ки дар ҳақиқат ошиқи шумо ҳастанд, талабгори шумо ҳастанд, посухи шуморо телефони хоҳанд фаҳмид. ҳамин хел? не дар ютуб аст. дар барнома ҳамин меҳробро дар як барномаш ман саволи ҷавоби ҳамин суханҳоро аллакай додае? додагӣ. ташаккури зиёд. мегузарем ба саволи минбаъда. интихоб аз шумо. қадар саволаи тупагараст. аз ин суол ҳам намеранҷед? кӯмак лозим аст? худкушӣ гуфтааст. Гулдона агар фаромӯш накарда бошӣ, дар оғили волидонат як маротиба қасди худкушӣ карда будӣ. албатта дар ҷавоният. сабаб чӣ буд? айрӯи шумо. чӣ хел? арӯи кӣ? айрӯи шумо. арӯи ман? бале. ман чӣ кор карда бошам? барнома кардем ки тарки саҳна кард. Гулдона стилашро дигар кард. баъд маро мардум даштномо кард. гапчап бисёр шуд. қариб худкушӣ кард. охир он ҷо аломати савол буд ки Гулдона дар ҳақиқат саҳнаро бас мекунад. мо ягон вай накардем. шумо баъдан дар дуруни барнома гуфта будед ки бо мурури замон ҳатман саҳна бас мекунам. вақти синни солам боло рафт. солҳоша шумо мондем ки Гулдона тарки саҳна кард.
бале بعد همه مرا زنگ زد که مبارک شود ترک صحنه کردی و ما گفتم که زندگی بسیار پستی بلندی ها دارم ما ای کدام حساب زندگی رو پیش برده میتونم تجارت همه مگزین رو محکم کردم من چیکار کنم گفته قرار خودکشی کنم худо ба шукр гулдонахон худкушӣ накард агар ки дар ҳамон ҳолат ягон коғазча менавишт ки ман аз рӯи Рустам Азимӣ даст ба худкушӣ задам ин вақт ман дар пушти зиндон будам биё конвертаи суолҳо кам монда истоданд ва биёед бибинем ки дар ин ҷо чӣ навишта шудааст чаро сус мехонед дар мактаб бобаҳои чанд мехондед як аҳсан гулдона вдани мамен бо ки ишқварзӣ мекунед махфӣ набошад гӯш кашидагим тоба кардагим чаро тоба кардед имта ҳамаи мардо як нестанд панҷа баробар нест барои чӣ ин гапро мегӯед ба ман калити хона наметиҳад май калити хона додана мошин додана чизим намон дига мара ягон кас суроғ намекуна ҳамаша додум рафт дига ишқварзӣ карда наметавонам ҳамаш рафт додум рафт охир шумо мардҳоро интихоб кунед ки мардҳои дар ҳақиқат поквиҷдон бошанд шумо Алфонсоро чаро интихоб мекунед дасти маку бенамак пешонам шураям мардак сумдор мея пешмада ай тамоми ҷо қарздора ай ма қарз мепирса бесумш мея бой мешавад зангир мешавад мошин пош наметим калит валтиқат мерава дига намея бар намегардам яъне гирмонда ҳастед тоба кардам гӯш кашидам не гӯшвари калон кардам дохтам ки дига ҳам саволо ранадем ташаккури зиёд Гулдона Бону посухи бисёр ҳам хуб буд ва агар хоҳиш бошад ман инаша кушоям кушоем дар ин ҷо навишта шудааст беҳтараш худатон ҷавоб диҳед ба иззати нафсатон нарасад ки боз саволҳои бемантиқ ира ман ҷавоб намедам ба кадом хотир ҷавоб наметиҳед барои ки ман ягон алкаш набошам ира ҷавоб будам яъне ки он чизе ки дар он суол омадааст и барои алкашоа дафонад ташаккури зиёд ин суоли дигарро худтон интихоб кунед сахт хавотир мешавам ки боз настроени Гулдона напарад ҳамеам савол шид хондан мумкин аст мара кадом мешиноса яке дӯстоим аст ҳамсояим аст рафтуомад қатима дора ҳамун инсонҳо мара медона ака ман биём ира алосат дем майлаш иҷозат аз шумо чизе ки шумо мехоҳед мо касеро маҷбур карда наметавонем ки шумо аллакай ман пай бурдам ки дар он ҷо чӣ навишта шудааст ва ин сир танҳо байни ману Гулдона мемонад боварӣ дорам ки асос надорад асос надора мара фақат ҳамсоём ёру дӯстом хештаборум наздикои ман медонам ман чӣ хеле инсон ҳастам ташаккури зиёд ду суоли дигар мондааст розӣ бошед яктояша шумо мекушоед яктояшро мо дар ин ҷо чӣ навишта шуда бошад дар ин ҷо навишта шудааст агар ба Гулдона пул диҳанд ки саҳнаро бас кун даст мекашед ки сум медодай мухлисатон хеле одам пайдо намешавад чӣ хел намешавад несте ман гуфтам ку мабодо пайдо шуду ба шумо ҳар моҳ дастам бенамак пешонам шур дастам намакш рафта пешонамда часпидаги суоли охирон аст марҳамат аз шумо ҳозир ай барнома хориҷ мешавам барои чӣ ҳамин саволҳоро мара натен рафоат ҳозир месӯзонам рафоат дӯсти ман як маротиба хонам дар ин ҷо навишта шудааст Рафоат бо шумо шинос набуд дар як суҳбаташ гуфтааст ки Гулдонаро намешиносам охир ҳар дуи шумо дар программаҳои эфир гап мезадед якҷоя акс доред
ва ҳатто суҳбат мекунед, чӣ хел ӯ шуморо намешиносад? Шояд байнатон ягон гапи баланд шуда гузашт. ҳамашро бад мефаҳмед. ҳамин савол мада дар кор нест. барнома тамом шуда хизм. Гулдона хон, ором шавед. Чӣ шуда шумо? ҳамин саволҳо дар кор нест. Яъне ки саволҳое буданд, ки ба иззати нафси шумо расидан ва насрини шумо парид. бале, ҳамин дар кор нест. номи ҳам каса гирифтан. Шумо ором шавед, шинед. Ман боварӣ дорам, ки бахшиш аз номи худ ва ҳайати корӣ, ки ба иззати нафси шумо расидан, худтонро ором гиред. Гулдона хон, худтонро ба даст гиред. Ҳамаш мегузарад. Тамошобини азиз, ин буд суҳбати рӯбарӯ бо Гулдона Алиёрзода. Бо шумо хайр намегӯем, барномаҳои мо зеро дар навбат ҳастанд ва мо дар наздиктарин фурсат метавонем, ки бо ҷолибтарин ситораҳо мусоҳибаҳо ороста пешкаши шумо гардонем. Гулдона Бону, ки сухани моро, даъвати моро қатъ карда меҳмони студиямон шудан, якҷаҳон ташаккур мегӯем ва таманниёти худро ба мухлисонатон мерасонед. саломат бошен, зинда бошен. обронишед. ватани мо фақат ҳам хеле гулгулишкуфон бошад, тинҷи обод бошад, зебо бошад. мардуми мо дар дохили тоҷикистон аст ё берун аз тоҷикистон аст, дар хориҷ аст, ки дар куҷое боша набоша, фақат зиндаву саломат бошанд. орзуи ма саломатии шумо, саломатии мо аст. Ташаккури зиёд.